ассалому алайкум тамошобинони азиз. имрӯз мехоҳам баҳри шумо интернет-магазин канали Апаи Фирӯзаро аз шаҳри Навасибир шинос кунам. Апаи Фирӯза куртаҳои мусалмонӣ, сатр, абая, ҳамаи формаҳои турецкиро савдо мекунанд. Дар каналшон ҳам ҳастай. ҳар рӯз видеои нав мебуроранд, ҳар рӯз куртаҳои нав қабул мекунанд. отправка ба тамоми шаҳрҳо тариқи почта доранд. агар дутта курта гирен тамошобино доставкаш бепул мешавад. ман номерошона дар якум комментария қати силкаи каналшон закрепид мекунам. номерое ки дар рӯи экран мебинед номерои Апаи Фирӯза. шумо метавонед ки занг бизанен, заказ кунен, скриншот кунен, размеротона бинависен. Апаи Фирӯза обязательно ҳамон рӯзе ки шумо заказ мекунед ҳамон рӯз шумода доставка мекунад. касоне ки оптун харидан мехоҳанд оптунам мети Апаи Фирӯза телефон мекунен, гап мезанен, қатишон оптун ба тамоми шаҳрҳо тариқи почта шумода доставка мекунанд. тамошобинони азиз, ҳатман дуроен подписатсия кунен, аз номи канали мо салом расонен ва боз аз номи канали мо бинависен. отдельно скидкаҳо доранд. тамошо кунед тамошобинони азиз. беҳтарин куртаҳо, анамихали куртаҳоро бигем ки я обожаю, беҳад дӯст медорам. ҳатман бинависен. раҳмат пешакӣ ба ҳамаи шумо. ассалому алайкум. боз ҳам тамошобинони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. давоми навори гузашта тамошобино, ин видеоҳо пеш аз Тоҷикистон рафтан. май чихел мо Тоҷикистон рафтем, тайёрӣ дидем, гуфтан як бора Тоҷикистон омаде, видеои тайёритонро напартофта будем. мана оста оста гуфтам ҳамаша монтаж карда баҳри шумо пешкаш мекунам. бисёр ҳам хоҳиш карден. баъди мебела рост кардан, мебела тоза мекунӣ, как обычно. ана ҳазор раҳмати калон ба ҳар яки шумо. барои муборакбодиётон миннатдорам. худованд ҳамаи шуморам соҳиби хонаҳои дилмехостагитон кунад. ҳамаи бефарзандора худованд соҳиби фарзанд бигардона. ҳамаи ҷумла муъмину мусулмона ба орзуҳои неки дилаш бирасона. ба ҳама бемориҳои мо шифои комил ато бигардона. миннатдорам аз ҳар як комментария шумо. ҳамаша хонда боз ба ҳам шавқу завқам зиёд шид. боз ҳам зиндагӣ дар назарам ширин шид. хонама дӯст доштум аз рӯи суханҳои шумо. тамошобино, миннатдорам. раҳмат барои ҳамаи шумо, барои табрикоттон. имрӯз навор бо мегӯям ки пеш аз Тоҷикистон рафтанай мо омадагием аллакай. то охирша тамошо кунен чихел мо тайёрӣ дидем, чихел мо Тоҷикистон рафтем, то аэропорт расидан, вохӯрӣ бо модар, ма ҳамаша мондагием. то охирша тамошо кунен ва фикру ақидаҳои худатона нависен дар комментария. барои шумо тамошои хубро таманно дорам. ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عيشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلب خير المرسلين في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك له حب من يحبه فصرت أحب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عيشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلب خير المرسلين في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب. тамошобино бигем ки камтан ака ҷобаҷо кардам. камтан стрессвома ҳамаша да иҷа бумондум. да болои стиральни машиная тахта зиёти кардагӣ буда паре иҷа буридагӣ будан. ҳозир вақте ки нав дромадагӣ будам, бором наёмадагӣ буд, борои фаберлик иёра харидагӣ будам. иқаш зиёти кардагӣ иёра да уҷа мондума. инаям пасуда шувакай. инаи ҳамаша ми стрессваҳо хакут камтан бигем ки ҳамихе ҷобаҷо кардам. ҳоли ҳама чиз ма ҷобаҷо накардам. я ҷо меҳмонӣ фарёдум кардагиам, уҷа мерам. пасудаҳои фаберлика да иҷа адел намондума.
ёша каструлна пана буда уҷа мондимаш ҳоли ҳамома ремон мекунам у чизора набурдам хай қандурада иҷа мондима иҷаша инам хемондима иҷаша им хемондим ҳоли барои дурин иҷа қошуқ монак ихели гирифтан дар кора иёра ҳози шуштум ини специально ба иҷа дабгем инами орду нону хай макарони чизо мамондим ҳоли да у хона я яшик чизои ҳами хели ҷобаҷо кадаги нест тамом шурбумам қариб тайёр шуд меҳмоним файрод кардиян дилам шурбо кашид худам шурбо кардам инама хашида як пол шоҳози мешакума намози пешин шид намози пешин ма мехонуму баъд меҳмонӣ мерам пола мешакум паласа мепартам намахай тамошобино ана шкафа рост кардем шкафа овардем рост кардем 17 000 калони хушрӯва иная бурда алишкада овардем ирӯз бояд ҷаспонаш акма усубрам да оина метовум ана ина ихешкаф якта инҷаш дута иҷа ҷоиш чӣ кашолкунӣ либос кашолкунияю ана иҷашам ҷоя инҷашам ҷои либос кашол чи либос таҳкунӣ бо кашак дора дута 100% ина ҳозияки хушрӯ када мешакум ҳамаи ҷӯшаю ба коруборо сар мекунем ак либос таҳкунира иҷа тамошобино такси файрод кардам гудако қатия духтара киштагиян дар хона харидкунӣ барои тоҷикистон рафтанмон районмон мерам хулоса тамошобино у рӯз ма шкафа ҳамаша либосома кашол кардам мондум ҳамара хушрӯ кардама иҷа ма саҳарӣ рафтам парядка мегум иёра дар чизи тоҷикистон нестай пластил барои поча иёра барои очама гирифтам сета мо тоҷикистон рафтистем билетомона як 3 рӯз пешакӣ гирифтагӣ будам падарка барои тоҷикистон хай ина қатиями салатаниш бигум бумонам яки ихе бумонам хай ҳами хела мешавам мана шоколад ҷиянакон бисёрам пеши холашон медавам як кило дига чупа чупси майдачаи гирифтима ино барои падарка акасо ба мо либос намебарем барои том ки як тоҷикистон каникули кудако шоколадҳоро падарка гирифтам як сарафани дига дору гирифтам мана доруо салфеткаҳои антибактериальни гирифтам хулоса инаш барои раҳмона инаш барои раҳмона барое ки мо аввал шаҳри уфа мерем баъд ай уфа палёт ай уфа мешавад иҷа усбе иҷа чӣ гирифтам соат гирифтам барома мана соат гирифтам да иҷо я очки гирифтам очки 1000 сум иниш 1500 3500 якта сумка гирифтам баъд ина кудакода либос гирифтам хадам либос доштам хадам да нагирифтам хай дупари носкишон гирифтам анаи платьяи ҷинси мулоимаки ранги паплена беҳад хушрӯвакай ина фотимада гирифтам қати ласина дароза чени зонушай ина фотимада гирифтам хулоса мана ин ласиначаш қати ласиначаш мепӯшонемша муҳаммад мустафода индата хеле майка гирифтам ва анаи носки ҷоҳошон анаи бастаночкаи фотимада гирифтам анаин чиз ин майкаҳоро запас гирифтам инаи ҷинсовкаҳои ҳар дашта яктаи гирифтам муҳаммад мустафода як ҳала қати бурукҳои ҷинсшона на гирифтагӣ будам қати бурукҳои ҷинсшон мепӯшонамшона хулоса баъд худам да патинкаҳои хушрум да уҷа ҳай бапахимда хай якта патинка гирифтам тамом ҳами соати сумка акудакота хай ҳамаи либосошон инам хе тайёрӣ дидесем пешин шидааст пешина мехонам
як ҷамъ гирд мекунем, шиками кудакора сер мекунем. Соати 9 таксимон меояд. Такси 9000 да Уфа мебарамона. Аэропорти Уфа мебара. 9000 мегум. 5000 да мебарамона Уфа. Соати 9 меояд. Ба ҷои соати 9 бигум 9000 гуфтестам. Холоса мебара то Уфа. Билетомона ҳамамона 29000 шид билетомон. Ана аэропорти Уфа Тоҷикистон соатҳои 7:45 саҳарӣ мепарем. Ана 7:45 саҳарӣ мепарему. Соати 10:45 да Тоҷикистон аэропорти Душанбеҷон да мефурем. Ватани азизи меҳрубон мефурем. Холоса модараҳои сафед, дар ҳаққи мо дуогӯ боше. тамошобино, ма бо шумо ҳастам, шуморам бо ма боше. кӯшиш мекунам кам кам раҳода навор кунам, ба он шарте ки заряди телефоном намбра якта запас ва гирифтам буда иҷа. Да иҷа очам якта зарядмонак заказ кард, очам да зарядмонак гирифтам. Якта батарея запас шуби зарядки марта зарядмонам 1800 сом. Хай инам хе ҳазор раҳмат. Аввал беҳисоб шукронаи Аллоҳи меҳрубон, беҳисоб шукронаи анамхе подписчикои азизи меҳрубонам ва беҳисоб шукронаи компанияи Фаберлик барои ҳамин қанозу неъмат, барои ҳамин шансе ки мора ҳамхе шанс дод ки мо кор кунему, мо ба орзуҳо мақсадҳомон расем. тамошобинони азиз, инаи ҳиндиё да дасташон мекунанд ку ранги ҳина барин хат мекашанд. Ана мехалӣ тайёрш дар компанияи Фаберлик фурӯхта мешава. Манама барои хума заказ кардам. Барои Тоҷикистон равӣ ма беҳад ҳамихелӣ чизоро нағз мебинам. Дар болои дастам кардам бигем. ҳозир мекунам мебине. Беҳад хушрӯ. Хай ака бушуви мерава ва неки да як рӯз намерава. Хай 3-4 рӯз бушуви ва мерава. ира мегирӣ, мебирӣ ҳамун гили маҳқулии дилта дар болои дастат мемонӣ. Ай болош ба салфеткаи тар ҳамихе меҷиқӣ. я 10 секунд меистӣ. тамом. коғазакша мекашӣ, мегирӣ, ҳамун бигем узор полни дар болои дастат мемона. Мана бинӣ ку чӣ хушрӯ мешава бо блестящий. беҳад хушрӯмада маҳқул шуд. беҳад ман нағз мебинам ҷа якша камтар саросимагӣ кардем, лекин ба ҳар ҳол бинеда чӣ хушрӯвай. мошаллоҳ. майдачакушам ҳастай, барои чаларам ҳастай, ҳама намудаш ҳастай. хоҳен агар номерома мемонам заказ кунед. هنا أصحابي، هنا أحبابي، هنا حبيبي اللي دق بابي، هنا شمسي، هنا قمري، هنا نيلي وهنا غرامي، هنا أبويا وهنا أمي، هنا عربي وهنا دمي، هنا بلادي وهنا التادي، وهنا هيكونوا أحفادي، هنا ماضية وليالية، وهنا ذكرى كانت ليا. هنا أصحابي، هنا أحبابي، هنا حبيبي اللي دق بابي، هنا شمسي، هنا قمري، هنا نيلي وهنا غرامي، هنا أبويا وهنا أمي، هنا عربي وهنا دمي، هنا بلادي وهنا التادي، وهنا هيكونوا أحفادي، هنا ماضية وليالية، وهنا ذكرى كانت ليا. ضياء منه القمر يستحيي، كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلب خير المرسلين، في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة
حبك له حب من يحبه، فصرت أحب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر حبيبي رفيقي النبي رسول الله. ضياء منه القمر يستحيي، كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلب خير المرسلين في العلم فقط. Tamam, короче, тамошобинам багаж у нас споридем. На къде метаж мерем ждать мекнем. Осторожно, подожди. Подожди. Фатима. خلاصه دایدیم اتاج از 2 ساعت و 45 minut دیگه جدید نکنه. انا بعد عملیات دازی رجیستراسیون نه سرشی. Опа. Стой, стой, стой. Иди бью. Иди бью. Вот так. Что-то не чашешь. Зала ожидания. Рафта. Бей, бей. Фатима, иди сюда. تمام خلاصه گذشتیم، خوشبختانه گذشتیم. خلاصه زال ожидания خیلی детский площадка майдача дошта беҳад удобный. баҳошон 5. фатима тугмачаш бошида беҳад ганда шуда, гандаги шабине. چه کلونی فاطمه فاطمه گنده چه تکماش بیشته تمام тамошобинон ҳамамона фарёд карданд сар шид чиз домо гузашта истиям мой ҳама қиб кудакора пушондам. Без соски идёте ҷеб. Ой, бачам там уже полно, подожди, там много народа.